Ассалому алайкум тамошобинони иззатманд, подписчикони гироми қадр. имрӯз 20 октябри соли 2025 дар деҳи Саратоқи ноҳияи айни вилояти Сух дар даргоҳи як шахси ҳалиму хоксор бобои Мавлон як дегдони замонавиро сохта ба истифода додем ва ҳоло мо ба шумо дар гирифтани оловҳо ва ҷӯшидани обҳоро нишон медиҳем. тамошобинони иззатманд, дар инҷо мо як пешка сохтем ва оловҳоро задем ва бо камтар ҳезум обҳои мо ҷӯшида ҳавлаш баромада истодааст. дар инҷо мо як деги 60 литра мондем ки ин дега моям обаш ҷӯшида ҳавлаш баромада истодааст. ин оловҳои мо дар гирифта истодааст, кашишаш хеле хуб. дар инҷо як деги 120 литра мондем ки ин дега моям обаш ҷӯшида ҳавлаш баромада истодааст. хеле ки дар видеои пештара гуфта гузаштем, дар солҳои пеш ӯчоқҳои оҳанинро мемонданд ва бисёр ҳезуми зиёд сарф мешуд. ошпазҳо бисёр азобу машаққатҳои зиёд мекашиданд. чангу ғубор хокистарро ба ҳар тараф мепошид. ҳоло бошад дар ин ҷо ин тавр нест. ва хеле ки дида истодед тамошобинони иззатманд, дарҳои мо кушода, аммо дар ягон ҷо дуд дида намешавад. ҳамин дарҳои мо кушода, дар ягон ҷо дуд дида намешавад. ва аз даргоҳи худованди меҳрубон талаб ва хоҳиш менамоям ки дар ин дегҳо фақат ошҳои рӯзҳои хурсандиро пазанд, ба тамоми мақсадҳои некии динӣ ва дунявӣ бирасанд ва худованди меҳрубон ба ин хонадон баракат ато фармояд. ва тамошобинони иззатманд, ман ин деҳаи бостонии Саратоқ گرم تو